салом духтаро, нигоҳ кунед, ҳам қатри девои фасон омадай. Чанд намуд санг доранд марамад, нигоҳ кунед, чанд моделаш. Хулоса беҳад гулои хушрӯ. Иша 18 фасон, иша 18 фасон. Як либосаш духтарако ин намуди санго, як либосаш 70 сомонай. Айда либос боло доставка мешава. Ина марамад каседа дар кораи гулош беҳад фасонаки хушрӯ. Марҳамат ира бинед, ҳамаш гулои фасонини гул шадиден духтаро. Рақамшон аст дар рӯи экран, муроҷиат кунен, дар равакак шумода доставка мекунанд. Бори дигар такрор мекунам, як либосаш 70 сомона. Ина сангоша бинед хеле қай гул фасонай. ду либос боло доставка мешава. Марҳамат интихоб кунен. Оз дигар намуди гулоша шумода мепартом, тамошо кунен, дар равакак доставкатон мекунанд. Мана иношам ҳастай, диден духтарако. Инаҳа гулакҳои фасон, гулакҳои хушрӯ. Бисёриҳо намхай гуло мепурсиданд. Ина марҳамат омадагиай метавонен интихоб кунен. Вай гулора бинен. Иша хушрӯ, иша хушрӯ. Диден духтарако. Мана успед кунен ки тамом нашава. Бори навай духтарако. Ма ана ира бинен баъд, ина иша бинен. Ина марҳамат инаи гулам гули фасон кабутак шуд. Диден духтаро. Рулонай хулоса баз бин таракайна жидестай нишон дода. Хулоса аз инам ҳастай. Кадомиша ки мегирен намиҷа як либос 70 сомонай, зиёда аз 2 либос доставка мешава. Ана баъдан ҳозима шумода дигар намудам нишон метим, боварӣ дорум ки маҳқултон мешава. Ана баъд ҳастай, ана ин намудош нигоҳ кунен, и гулошам чухе фасонай хушрӯай сангоша бинен, қолабушар хелай духтарако. Марамад ина гул майда дар кораи тона гули калон дар корай. Ина ҳамаш в наличи, ҳамаш бори нав, гулои топови гуфти гапо. Ина савзака бинен. Баъд медонен духтарако, иҷа тез боро тамом мешава, ҳар рӯз гули нав медроя. Ина тамошо кунен, агар ки мисол наёфтан гули гуфтагитона, бо як гули дига нишонтон метиҳад. Нигоҳ кунен, охи гула бинен чиқа бисёрай. Ира бинен, қа хушрӯи гулош. Хулоса беҳтарин вариантҳо барои шумо. Баъд хушхабарие ки доставка доранд Россия. Марамад ма рақамашонам мемонам. Нависеншона, унуш ғалтид. Нависеншона бо шумода мефаҳмонанд. Доставка доранд. Бисёриҳо Россия мепурсиданд доставка. Ина ак доставкатон мекунанд Россия. Интихоб кунен. И гул чиқа хушрӯай наи калон. Гули фасонай киртада аҷоибот мебурояд духтаро. Марамад интихоб кунен. Ина бисёриҳо гул майда мепурсанд, ина гули майдаи 3D. Мана ин фасонуш бо ҳастай. Ина кабутакш ҳастай. Ина гули кабучам фасонай бисёриҳо мепурсанд. Хулоса гуло иша 18 фасон, иша 18 фасон бо нархи дастрас. Ҳозима шумода бояд гули дигашам нишон чим. Ина марамад нигоҳ кунен, чиқа хушрӯай гуло. Хулоса интихоб кунен, дар равакак иям хушрӯанд духтаро. Дар равакак шумода доставка мекунанд. Мана беҳтарин вариантҳо кати анамиҷада ҳози акция рафтестай. Бори дигар такрор мекунем, 70 сомон як либосаш, зиёда аз 2 либос доставка мешава. Мана марҳамат ира бинен чиқа хушрӯ. Касе ай 10 та боло мегира, оптови бо арзонтар мешава.